Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Духтари хушрӯ ба ногоҳ бувватоба домоти мошиндор даҳкон неми? Бе тахтички буда мемонам, рафтем шине. Худат гуфте, айби ман не. Кай ба завчи мефсонӣ? А? Кадом аданти пӯш кай ба завчи мефсонӣ? Кадом завчи? Ман такси 24 кор мекунам, то сири буда патон гуфтем. Завчи кай ба мефсонӣ? Чизе ман ту завчи фисонам? Мефсонӣ! Ман ту бо духтаре чо мекунам? Бувам нағзиши кофсия ту бо инакши неку, е? Ами ту бо таксиста медонам ку. Оза хай буда мемонӣ, номерам мегирӣ, дусе ма гап мезанӣ, ме завчи мефсонӣ, ме мефсонӣ, завчи кай мефсонӣ? Мефсонӣ. Чӣ хел мефсонам ма? Дадон домод шавандам медонам зе гуфтагӣ мошин гиро метиҳам гуфтагӣ, хона харида метиҳам гуфтагӣ, эси өсу ҳама чиз харида метиҳам гуфтагӣ, бо назарат намегирам. Оле ами хелми? Ва как раз яқи келин кофтосуда. Шини шини раисо пушпешта наштакоде, раиси хона шумо ку шинит раисе. Вай мошинки хона нами? Ҳа? Ҳай, нағз кун. Музаффар, чӯба шумо пеш аз мане гирифтана гуфтагӣ будед ки хона нағз, шароити хона 100%, аку укоҳом ҳамаш нағз, дадом нағз, бувам нағз. Оин хел нею? О, ман ба гӯш кун. Ҳамин пеш аз тӯй ту ман ба гуфтагӣ будӣ ки ҳамин ба вақтака хеста ҳамин рӯҳалоя мерӯвам, теги дарба об мезанам, ҳамин алқотҳои бамаза пухта метиҳам гуфтагӣ будӣ ме? Кани, ягонташ нашудааст ку? Акун як ба як. Майлаш инаш. Шумо пеш аз тӯй ман ба ваъда додед ки ман ҳамаи гуфтагита мекунам. Чизе? Азизига гӯ гапта? Пеш аз тӯй. Ҳа, ман ҳама ваъда додагиме пеш аз тӯй кардам. Ман баъди тӯй гуфтагим неку? Е? Бо чока да. Ассалом. Ва алайкум ассалом. Хонаги омана шӯва додусия. Ман шумо ки 5 соли гап мезанам. Дига кас ба шӯва додусия. Бегона бачаву. Вай бегона. Намешносам аве. Ҳаққони намешносам, а? Вай хушрӯй неки. Хушрӯй. Не, ман шумои нағз мебинам. Ба маслиҳат диҳед. Чо кунам? Маслиҳат диҳед шумо? Ягон илоҷашо ёвид. Чӣ мешунид ме? Ман илоҷи ёфтам. Чӣ? Ту вай ба шӯкарангид. Ман мениҷа дугоната мегирам. Вай асар маъқул буд ман ба. Чизе? Корҳои нав мо халал расондостум. Ман ҳамин мардум ба ҳайрон гӯед. А коратон чизе шумоя мо халал расондостами неми. Озодӣ ку ия? Ё файфстарта мумкин неми. Амин каса гулушон дард карда истодааст. Илтимос кардан ки ҷои ман ба овоз бурорам. На овозаш набуромдост. А ёрдам додосте мамуноба. Ягон кори гандаме. Одамои аҷоиб. Равед апай кор шавед, равед. Мард мардумо ба ҳайрон мешам. Сар кунед, сар кунед. Хуб, мана амирӯз ганда хурсанд меддом а як тараф. Чӯ ман ҳами домодҷони худам кати духтаракам ҳамирӯз ҷанг накард. Гуфта ҳами хеле хурсанд шудам. Бо ман занаки нағз ку а як тараф дилам ғаш кард гӯйтон. Ҳами як рафта хабар гирам чи мин домодҷонам кати духтараки яккаву ягонаам чӯ ҳардошон мушу гурба бо ин ҷанг накардам. Гуфта ҳамирӯз хавотир шудам. Кани гап занитон чи зе гап шуд. Ваҷон, ман ино қабдам гӯй. Кани гап зан, гап зан, гап зан, зе гап шуд. Як рӯз бекор мондаму ҳама занакову мондок шавам гуфта телефонашонро тит кардам гӯй. Хуб, хуб, баъд чӣ? Ҳамин телефонашонро тит кунам. Ин кас хон Асрор қассобе хоби хуш нависта фисондия. Э, вай духтараки худаме, ҳамин беям ту зихме. О ту намедонистими ки озин мозиранги мардҳо ҳайку занашон ба қир ондагӣ медонӣ мемина? Ҳамин беям зих несими. О ту намедонистими ки мардҳо занҳо ба қир ондагӣ. Ту намедонӣ, фақат дасташон ба телефона гирифта мана ғилақкира мешинанд. Ту намедонӣ, ҳамин беям зиқ мешими. Ай худомае. Алам овараш ҳамин ки Асрор қассоб аз вай тараф хобу хуш асал нависта фисонда. Буваҷон, овай Асрор қассоба медонед чӣ қадари кодашай? Мани қадари кодашай фаҳмдосидми? Вай кодаши дида шумо таъсида ҳамун қассоби шумоям нағз мебинед, буваҷон, нағз мебинед. Е? Бува ман зиқ. Буваҷон, ман зиқ шуда рафтосиям. Бо чӣ ба, бо чо кард? Ин мардакама кадаги кораша бинед охи. Чӣ кард? Чӣ шуд ки? Ҳамин бачамо 5 соли син садик ба мерад. Фақат ман мебарам, ман мебиёрам. Ҳамин дина корам биромад. Ҳамина ман гуфтам ки дадоҷонаш, илтимос, ҳамин рӯз рафта худтон гирифта биёед гӯм. Медонед ми чо кардиям? Садик ба рафтияну якта бачи бегонаи сари ман бардоштом диянде. Бачи бегонаи хона боварям? Ҳа? Чӣ? Рафтияну муаллими садикаш ба гуфтиян ки муаллимаҷон, ман саросима, ҳамин любой тайёриша додан гирид, афисорамно паго гашта мебиёд ку, гуфтиян.